салому дуруд тамошобинони азиз. имрӯз хостам дар бораи яке аз бозиҳои интернете ки айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон маъруфу машҳур шудааст ба шумо маълумот диҳам. номи ин бозӣ такиалот мол мебошад ки хеле бозии хатарнок мебошад. сабаби хатарнок будани ин бозӣ дар он аст ки ба он даромада бозӣ мекунӣ ва тамоми пулҳоятро бой медиҳӣ. созандагони ин бозӣ системаи бозиро чунон сохтанд ки касе ба саҳифаи ин бозӣ дарояд боварӣ ҳосил мекунад ки бозӣ ҳақиқат дорад ва имконияти пул кор кардан дар он ҳаст, вале ин бозӣ на даромад дорад ва на имконияти пулкоркунӣ. баръакс ба он даромада тамоми пулҳоятро сарф мекуниву қарздор мешавию тамом. ҳоло шартҳои ин бозиро ба шумо мегӯям ва бо диққат тамошо кунед. видеоро ба ёру дӯстонатон фиристед то онҳо пулҳояшонро сарфи ин хел бозиҳои дурӯғ насозанд. дар сомонаҳои интернетӣ, махсусан дар сайти Instagram, дар қисми лентаи ин сайт бо рекламаҳое вомехӯрем ки дар онҳо навишта шудааст ки мо ба кор қабул мекунем. барои мо мутахассис лозим нест, сину солаш аз 23 ё 25 сола боло бошад шуд. ва дар ин хел рекламаҳо ҳатман барои бовар кунондани шумо аксҳои бонкҳои маъруфи Тоҷикистонро мегузоранд ки шуморо бо ин роҳу восита бовар кунонанд ва пулҳоятонро гирифта ғайб зананд. вақте ки шумо ба онҳо бовар мекунед ва ба сайти онҳо даромада сабти ном мекунед, бо шумо ҳамсӯҳбат мешаванд ва ба шумо тарзи пулкоркунияшонро мефаҳмонанд. мисол, ба шумо мегӯянд ки ба молу маҳсулотҳои мо пул сармоягузорӣ кунед ва маблағ ба даст оред. дар аввал шумо 2 бор 80 сомонӣ ба корти онҳо пул пардохт мекунед ва 40 сомонӣ пул кор мекунед, яъне 160 сомонӣ дода 200 сомонӣ мегиред. дар ин маврид шумо боварӣ ҳосил мекунед ки дар ҳақиқат пул кор карда мешудааст ва мехоҳед зиёдтар пул кор кунед. вақте ки шумо даромади аввалинро мегиред, менеҷери бозӣ бо шумо ҳамсӯҳбат мешавад ва аз шумо мехоҳад ки барои зиёдтар пул кор кардан зиёдтар пул ба корташон фиристед. шумо низ дар миссияи дуюми ин бозӣ пули калонро ба корти онҳо интиқол медиҳед ва намедонед ки оқибати ин бозӣ бой додан мебошад. онҳо барои шуморо бовар кунондан тамоми корҳоро мекунанд. шумо ҳеҷ гоҳ ба дурӯғи ин хел фиребгарҳо бовар накунед. дониста бошед, ҳеҷ пул безаҳмат ба даст намеояд. барои ҳамин меҳнати ҳалол карда пул ба даст оред. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. барои видеоҳои аз ин ҳам хубтару беҳтарро тамошо кардан ҳатман ба канали мо обуна шавед то видеоҳои оянда худ ва оилаатонро эҳтиёт кунед.